Ассалому алайкум дӯстон апо, ховаро ва подписчикони гироми қадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Навори имрӯзаи ман аз дуюм дарвозаи тарафи Кормосити ба навор гирифта шудааст ва ман тавонистам дар баробари ба навор гирифтан нархи якчандта аз атласу адрасҳои миллиро ба шумо фаҳмонда диҳам. Шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда, лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. Марамат акнун наворро тамошо кунед. Дӯстон ва тамошобинони муҳтарам, ана ҳамин адрасҳое ки шумо дар навор мебинед, аксарияти ҳамино навинка буда аз тарафи соҳибкорон айни ҳол бо ҳар гуна сангчаҳо дизайнерӣ карда шуда оварда ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин як адраси зебо дар як либос аз тарафи соҳибкорон аз 120 сомон то 300 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. Инҷо бинед ки қариб ҳама гуна нусхаву рангҳояш оварда ба фурӯш гузошта шудааст ва инаш аз дигараш бо нусхааш фарқ мекунад. Аксарияти ҳамин адрасҳое ки шумо дар навор мебинед, аксарияти ҳамино аз тарафи соҳибкорон бо сангҳои Сваровски дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин дизайнерӣ карда шудаи адрасҳо бошад аз 180 сомон боло мебошад ва нархи сангдори оддиаш бошад аз 120 сомон боло мебошад. Ҳамаи ҳамин адрасҳое ки шумо дар навор мебинед, ҳамино ҷинсовка буда бисёрам як сифати баланд доранд. Вале дар асл бошад адрасҳои ҷинсовка аз ҷиҳати сифат инаш аз дигараш фарқ мекунад. Масалан инҷо ҳаст адрасе ки аз ҷиҳати сифаташ масалан дар як либос 80 сомон бенигинаш нархгузорӣ шудааст ва инҷо ҳаст адрасе ки 120 сомон нархгузорӣ шудааст ва инҷо бо қиматтарашам бенигинаш то 200 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин вобаста аз сифаташ мебошад. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар сол дар баробари фаслҳои гармӣ сар шудан аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна адрасу атласҳои миллӣ оварда ба фурӯш гузошта мешавад ва бо нумори мо бошанд аз чунин адрасу атласҳои зебо барои худ харидорӣ карда дар фаслҳои баҳор, махсусан дар идҳои Наврӯз истифода мебаранд. Тоҷикистон низ ки бо номи адрасу атлас дар дунё шӯҳрати зиёд дорад, аз ҳамин лиҳоз бо нувори мо бошанд аз чунин адрасу атласҳо зиёд истифода мекунанд. дӯстон ва тамошобинони муҳтарам, инҷо ногуфта намонад, касоне ки аз чунин адрасу атласҳо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, якум дарвоза ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст ва берун аз шаҳр бошад албаттара муомила карда мешавад. инҷо бинед ки чӣ қадар адрасу атласҳои зебо аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва нусхаҳояшам бошад инаш аз дигараш фарқ мекунад. инҷо қариб ки ҳама гуна нусхаҳои атласу адрас ба фурӯш бароварда шудааст ва дар як либос аз 120 сомон то 300 сомон нигинадораш нархгузорӣ шудааст ва бенигинаш бошад аз 60 сомон то 200 сомон нархгузорӣ шудааст. Ин нархи донааш мебошад. бо шумо агар харидор бошед, марҳамат, дар рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед, албаттара ки дар вақти хариду фурӯш кардан муомила карда мешавад. инҷо бинед ки чӣ қадар адрасу атласҳои бенигину нигиндор аз тарафи соҳибкор ба фурӯш гузошта шудааст ва инаш бошад аз дигараш дар нарх фарқ мекунад. дар охири навор ба ҳамаи шумо дӯстон таҳсиятиву хонавободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.